اینا тамошо бинем азиз 65 сомони ра бине встреча кун вақт 65 сомони яли босаш сырхаш ана беҳтарин рангош та ранги фасон коричневый ва серый сабз астай гулошон фасон нусхоошон касое ки бенигин мехостед марҳамат дархост кунед бенигинаш ҳастай яким дӯстони азиз аз 5 та боло ҳамира гиред баъд ҳами 65 сомонай то 5 тара гиред баъд 65 сомонай 3 метраш чиха гулакои хушрӯ ина сирхш ҳастай бо ана иглам хушрӯ коричневия золотистия гулош иҷада зард аст бинед рулонда агар заказ кардед мекушоянд рулона мисол брида метиҳам нозик шудагиш буда тарафта нишон метим кушодагишам на марҳамат аз дуртарак нишонтим ино ваян чӣ меган встреча кун вақтан эне иглшам хушрӯвай ҳичи намеша ино мешушта мепушӣ встреча кун вақт дар дохилаш резинка дорад дӯстони азиз камакхе медава ози аз ин тараф бо пурратар гулошра нишон метиҳам ина марҳамат чихе гулакои фасон тарафта будай ина ана ин нусхаи хушрӯ ина золотистӣ аст ана ин астай диде сиреновый кабуд ана ин гулакои дигар хелаш ина дуранг ина нусхаш хушрӯ аз боя нусхаи фасони дига дора ушам аз наздик нишон метиҳам и видеорам аз бозори Корвон тарафи пажарка 012 якум рият ба навор гирифтагиам хитон метавонед биёед аз наздик як маротиба бинед нарх кунед ва сипас харидорӣ намоед ана инаш хушрӯ иш медонед встреча кун вақт неста и тамоман материалаш аҷоиб резинкая ё ранги паплин метова баъд вишивка доран инҷош вишивкая аз и як намуд будай тамом набине ду намуд нусхаҳоям хушрӯ нусхаҳошона гуфтам ки беҳтарина ина марҳамат анами нусхаҳои хушрӯ доставка доран шумо нависед ина бинед чиха хушрӯй тарзи кушодагишта ҳамроҳи чӣ хол мепӯшӣ бисёр мепурсанд ки бо чӣ хол мепӯшӣ ё не ҳо ба чӣ хол мепӯшӣ ана инҷадам ози нишон метам овезон будагиша фасон бинед овезонай фасон диде чиха хушрӯ